хуб бародарон, ба ҳамаатон салом. Чӣ хел? Маро ёд кардед бародарон? Росташро гӯям, ман ҳам шуморо ёд кардам. Чанд вақт шуд ки мо ҳаминтар ором нишаста дар YouTube дар бораи футбол суҳбат накардем. Вале имрӯз боз вақти хуб расид ки боз як бор якҷоя дар бораи бозиҳо гап занем. Чун ҳамеша имрӯз дар бораи бозиҳои дирӯза гап мезанем, дар бораи ҳамон бозиҳои калон ва ҷолибе ки ҳоло бисёр одамон онҳоро муҳокима мекунанд. Мо оромона ин бозиҳоро мебинем, мефаҳмем ки дар майдон чӣ шуд, кадом бозингарон хуб бозӣ карданд, ки хато кард ва кадом лаҳзаҳо ба натиҷаи бозӣ таъсир расонданд. Ман чун ҳамеша албатта ки фикри шахсии худро ба шумо мегӯям, назари худро дар бораи бозии шаҳр медиҳам, бе гапҳои зиёдатӣ, бе баҳсҳои бефоида, танҳо як суҳбати оддӣ ва фаҳмо дар бораи футбол. Чунки чунин бозиҳоро ҳамеша мехоҳӣ каме оромтар таҳлил кунӣ, ки дар куҷо даста хуб бозӣ кард, дар куҷо иштибоҳ шуд ва чаро дар охир бозӣ ҳамин таро анҷом ёфт. Барои ҳамин бародарон, ба роҳат дишнед, ҳоло мо якҷоя ин бозиҳоро оромона таҳлил мекунем ва дар бораи футбол ҳамон тавре суҳбат мекунем, ки ҳамеша дӯст медорем. дӯстон, мо аз рекламаи букмекерӣ пурра даст кашидем ва ҳоло танҳо чизеро тавсия медиҳем, ки воқеан фоида дорад. Футбол ин танҳо бозӣ нест, ин тарзи зиндагӣ аст, ки дар он саломатӣ ва қувваи организм ҷойи аввалро мегирад. Вале ҳамин қоида дар зиндагии ҳаррӯзаам кор мекунад. Маҳз барои ҳамин мо қарор додем, ки мағозаи худро кушоем. MG Bio бо маҳсулотҳои гиёҳӣ барои дастгирии саломатӣ. Ин маҳсулотҳо барои қавӣ кардани иммунитет, гирифтани вазн ва зиёд кардани қувваи мардонагӣ пешбинӣ шуданд. Доставка ба тамоми Россия анҷом дода мешавад. Агар хоҳед ба саломатии худ ғамхорӣ кунед, метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран навишташуда муроҷиат намоед. Ҳам Telegram ҳаст ва ҳам WhatsApp. занг занед. бародарон, гӯш кунед. Дар бозии Арсенал ин мавсим воқеан як чизи махсус дида мешавад. Ман аз аввали мавсим ҳамин фикрро мегуфтам. Баъзан дар футбол чунин ҳолатҳо мешаванд, ки онҳоро фаҳмондан осон нест. Масалан, тасаввур кунед, як бачаи ҳамагӣ 16 сола аз курсии захираҳо ба майдон мебарояд ва дар ниҳоят қариб худаш танҳо сарнавишти бозиро барои Арсенал ҳал мекунад. ба голи аввал нигоҳ кунед. Дар протокол шояд номи дигар бозингар навишта шавад, вале агар бозиро бо диққат бинед, нақши асосӣ аз ҳамин кӯдак бо номи Доуман оғоз мешавад. Паси ӯ Пикфордро комилан аз бозӣ берун кард. Дарвозабон умуман дуруст қарор гирифта натавонист. Туп ба майдон меояд, ҳимоятгарон каме саргардон мешаванд ва дар охир ҳамлагар зарбаи охиронро мезанад. Вале бояд фаҳмед, ки томи ҳамла аз амали ҳамин бозингари ҷавон сар шуд. ҳоло ба голи дуюм назар кунед. Дар охири бозӣ Пикфорд барои зарбаи кунҷӣ ба пеш баромад, зеро дасташ мехост ҳисобро наҷот диҳад. баъд аз ҳамин лаҳза чӣ шуд бародарон? Ин кӯдак дар ҷои дуруст қарор дошт. Ӯ тӯбро гирифт, як рақибро бо дриблинг гузашт ва роҳаш ба тарафи дарвоза қариб пурра кушода шуд. дар чунин лаҳзаҳо мехоҳӣ бозиро як сония боздорӣ ва онро ба ёд гирӣ, зеро баъд аз чанд сол одамон маҳз ҳамин лаҳзаро ба хотир меоранд. Ин гуна лаҳзаҳо ба лаҳзаҳои чемпионӣ монанд мешаванд. баъд аз чанд вақт мумкин аст одамон гӯянд, ки маҳз дар ҳамин бозӣ Арсенал ба тарафи чемпионӣ қадами калон гузошт. бародарон, ҳамин гуна эпизодҳо баъзан сарнавишти тамоми мавсимро ҳал мекунад. барои гирифтани қаҳрамонӣ бояд як чизи махсус нишон диҳӣ. ман пештар ҳам мегуфтам, ки агар мехоҳӣ чемпион шавӣ, бояд чунин лаҳзаҳоро эҷод кунӣ ва Арсенал дар ин мавсим чунин лаҳзаҳоро нишон медиҳад. ҳоло баъзе одамон мегӯянд, ин танҳо бахт буд, Арсенал ба бахташ баландӣ кард ва ғалаба кард. аммо ман бо ин фикр розӣ нестам бародарон, барое ки пеш аз ин бозӣ ман дар Telegram дар бораи ин рақобат суҳбат карда гуфта будам, ки Арсенал дар ин бозӣ азоб мекашад. чаро ман чунин гуфтам? зеро Эвертон яке аз дастое мебошад, ки дар сафар хеле сахт бозӣ мекунад. пеш аз ин бозӣ онҳо дар меҳмонӣ ҳамагӣ 4 мағлубият доштанд. яъне ин яке аз беҳтарин дастаҳои сафарии мавсим мебошад. ҳатто вақте ки Манчестер Юнайтед онҳоро бурд, он ҳам бозии осон набуд. бо Эвертон дар майдони худ бозӣ кардан ҳамеша мушкил аст ва дар қисми аввал мо инро равшан дидем. танҳо як чизро ман ҳисоб накардам. ман фикр намекардам, ки аз курсӣ як бозингари ҷавон кӯдак мебарояд ва кореро мекунад, ки Мартинелли, Мадуэке ва Сака қариб 70 дақиқа карда натавонистанд. ӯ ба майдон баромад ва дар чанд дақиқа бозиро комилан дигар кард. аз ҳамин сабаб бояд ба Микел Артета эҳтиром дод. ӯ дишаб ҷасур буд. бисёр вақт одамон мегӯянд, ки Артета аз риск кардан метарсад ё тағйирот кам мекунад. аммо дишаб ӯ баръакс риск кард. ӯ дар ҳаят тағйирот ворид кард. дар фланкҳо қарорҳои дигар гирифт. чанд ивазкунӣ анҷом дод ва ба бозингарони ҷавон бовар кард. ӯ метарсад? Не, ӯ омода буд ҳамаи корро кунад то дасташ ин бозиро барад. чаро ин қадар муҳим буд?
зеро мусовӣ барои ӯ натиҷаи хуб ҳисоб намешуд. Ӯ медонист ки агар Арсенал ғалаба кунад, фақат метавонад ба 10 имтиёз расад ва ин ба Манчестер Сити фишори калон меорад ки баъд аз ин бояд бозии худро анҷом диҳад. Дар бораи Сити дертарак гап мезанем. Барои ҳамин бародарон, қарорҳои Артета дар ин бозӣ хеле дуруст буданд, аммо бояд як чизро ҳам фаҳмид бародарон. Эвертон дастаи бисёр сахт ва ҷангҷӯ мебошад. Бо онҳо бозӣ кардан ҳамеша дилхо даста мушкил аст. Барои ҳамин маълум буд ки Арсенал дар ин бозӣ осон ғалаба намекунад. аз ҳамин сабаб метавон гуфт ки Арсенал дишаб пурра сазовори ғалаба буд. ин ғалаба комилан одилона аст. дар футбол чунин бозиро аксар вақт бозии чемпионҳо меноманд, вақте ки даста ҳатто дар бозии душвор ҳам роҳи ғалабаро меёбад. Бояд фаромӯш накунем ки миёнаи ҳафта Арсенал дар Лигаи Чемпионҳо дар марҳилаи якашфинал бозӣ кард. Он бозӣ қувваи зиёд мегирад. бар зидди Байер ман дар назар дорам. баъд аз чунин бозӣ баромадан ба чемпионат ва бозӣ кардан бо Эвертон, ки тамоми ҳафта истироҳат дошт, кори осон нест бародарон, вале бо вуҷуди ин Арсенал тавонист ғалаба кунад. ин аст рӯҳияи дастаи чемпион. вақте ки фишор зиёд аст, ту бояд дар ҳар ҳолат ғалаба кунӣ, бе баҳона, бе ягон сабаби дигар. танҳо мебароӣ ва 3 имтиёзро мегирӣ. ва дишаб Арсенал маҳз ҳамин корро кард. барои Макс Доуман ин як лаҳзаи хеле муҳим шуд ва агар то ҳол касоне бошанд ки шубҳа доранд ки Арсенал метавонад чемпион шавад, ман мегӯям ки то охири мавсим ҳоло роҳ дароз аст, ҳанӯз бисёр бозӣ мондааст. аммо ман боз ҳамон фикрро такрор мекунам бародарон. дар Арсенал ин мавсим як чизи махсус дида мешавад. ҳатто ҳамаи ин гуфтугӯҳо дар бораи квадрупл, ман худам ба ин мавзӯъ он қадар аҳамият надодам бародарон, вале росташро гӯям, дар ин мавсим дар дастаи Арсенал боз мегӯям як эҳсоси махсус аст. биёед бубинем ки охири мавсим чӣ мешавад. шояд ҳамаи чиз бо ғалабаи Премер-лига анҷом ёбад, вале агар ҳамаи чиз ҳамин тавр идома ёбад, ки медонад мумкин аст Арсенал ҳатто ҳамаи трофеиҳоро ба даст орад. ва дар охир як фикро дигарро мегӯям бародарон барои мухлисони Арсенал. ба назари ман вақти он расидааст ки мухлисони Арсенал дар бораи Букайо Сака як гуфтугӯи ҷиддӣ ва ростқавлона кунанд, зеро нақши ӯ дар ин даста рӯз ба рӯз камтар шуда истодааст. бачаҳо, агар росташро гӯям, имкон дорад ки Арсенал дар ин мавсим ҳатто квадрупл бигирад, яъне чанд трофеиро якбора ба даст орад ва дар ҳамин вақт эҳтимол дорад ки Челси ҳатто ба Лигаи Чемпионҳо роҳ наёбад. агар чунин шавад, ин метавонад яке аз бадтарин мавсимҳо дар таърихи Челси бошад. ҳоло ман ҳамчун дӯстдори футболи Премер-лигаи Англия ба ту, Лиам Росенор, мураббии Челси, як чиз мегӯям, як чизи муҳим. ҳамаи он муҳаббате ки мухлисони Челси нисбати ту доштанд, дар як муддати хеле кӯтоҳ аз байн рафт. танҳо дар ду бозӣ ту ду рекорди муҳимро шикастӣ, рекордҳое ки солҳои зиёд нигоҳ дошта мешуданд. аввалин рекорд ин аст ки Челси дар Лигаи Чемпионҳо аз соли 2000 инҷониб 5 гол хӯрд, 5 гол қабул кард. яъне зиёда аз 26 сол чунин ҳолат нашуда буд. аммо дар ин мавсим ин рекорд шикаст. рекорди дуюм, Челси дар Стенфорд Бриҷ, яъне дар майдони худ аз Ньюкасл аз соли 2012 инҷониб мағлуб нашуда буд. қариб 14 сол Ньюкасл дар ин стадион ғалаба карда наметавонист. аммо ин рекордам шикаст. ба голе ки дишаб Челси хурд, яъне қабул кард, бо диққат назар кунед бародарон. ин гол аз сохтори нодурусти ҳимоя сар шуд. ҳимоятгарон хеле осон пароканда шуданд. рақиб ба осонӣ аз байни онҳо гузашт ва тӯбро ба марказ дод. дар он ҷо Гордон буд ва ӯ ҳамлаи худро ба осонӣ ба гол табдил дод. савол ин аст, дар он ҷо чӣ мегузашт? чаро ҳимоя ин қадар осон вайрон шуд? дар қисми аввал рақиб имкониятҳои зиёд дошт. агар ҳаво бозам сартар мебуд ва фишор бозам зиёд мешуд, мумкин буд ки даста тамоман худро гум кунад. имкониятҳо зиёд буданд ва Челси онҳоро аз даст дод. мураббии Челси бояд ба суханҳои задашудаи худ нигоҳ кунад, албатта, чунки баъзан суханҳое мегӯяд ки баъд ба худи ӯ бармегардад. вақте ки ӯ Жоао Педроро бо Холланд, Мбаппе ва Кейн муқоиса кард, аз ҳамон вақт Педрои бечора дигар гол заданаш кам шуд. ҳамин чиз дар футбол мешавад. вақте ки зиёд гап мезанӣ, баъд бозӣ дигар мешавад. аммо ҳоло биёед масъалаи ҷиддитарро бинем бародарон. ҳоло мухлисони Челси мегӯянд айб аз мураббӣ аст, айб аз ин бозингар аст, он бозингар бад бозӣ кард, дигаре низ хуб нест. вале ман боз ҳамон чизро мегӯям ки пештар ҳам гуфта будам бародарон. мушкилоти асосии Челси дар бозингарон нест бародарон. мушкилот дар соҳибони клуб аст. соҳибони ҳозираи клуб, яъне Боули, решаи асосии ин мушкилот мебошанд. сиёсати ӯ клубро комилан дигар кардааст. ин соҳибон
шахсияти Челсиро аз байн бурданд. Пештар Челси клубе буд ки ҳамеша барои трофеиҳо мубориза мебурд. Клубе буд ки ҳар мавсим барои ғалаба меомад. Аммо ҳоло клуб ба ҷои табдил ёфтааст ки бозингаронро меорад, каме рушд медиҳанд ва баъд мефурӯшанд. Чаро чунин сиёсат пайдо шудааст ки Челси намехоҳад бозингарони аз 23 сола боло харад. Чаро бештар бозингарони 22 ё 23 соларо мегирад? Ин чӣ маъно дорад? Чӣ гуна мумкин аст ки ту мехоҳӣ чемпион шавӣ, вале дар даста роҳбарони таҷрибадор надорӣ? Ба дастаи Арсенал нигоҳ кунед, синни миёнаи онҳо тақрибан 27 ё 28 сола аст. Ин синни сол барои футбол бисёр муҳим аст. Дар Челси бошад синни миёна тақрибан 25 сола аст. Ҳатто ин рақам асосан ба сабаби баъзе бозингарони калонсол аст ки дар захираанд. Агар ба боқимонда нигоҳ кунем, аксари бозингарон аз 25 солагиам ҷавонтаранд. Қариб 80% ҳайати асосии Челси аз 25 сола ҷавонтар аст. Барои як клуби калон дар Премер-лига ин мантиқӣ нест, бародарон. Соли гузашта Челси ҷавонтарин даста шуд ки ба Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфт. Аммо танҳо ҷавон будан барои муваффақият кофӣ нест. Агар даста пурра ҷавон бошад, ба онҳо роҳбар лозим аст. Касе лозим аст ки мисли падар ба онҳо рӯх нишон диҳад. Чунин нақшро соли гузашта Энсо Мареска иҷро мекард, аммо ӯро ҳам аз кор гирифтанд. Барои чӣ? Барои он ки бо роҳбарияти клуб розӣ набуд. Ӯ гуфт ки ба дастгирӣ ниёз дорад ва баъзе қарорҳои дохилии клубро қабул намекунад. Ва натиҷа чӣ шуд, бародарон? Ӯро зуд аз вазифа гирифтанд. Ин нишон медиҳад ки дар клуб як нав диктатура вуҷуд дорад. Агар ягон мураббӣ ё бозингар бо роҳбарият розӣ набошад, фавран аз клуб ронда мешавад. Ин модел кор намекунад, бародарон. Ман инро кайҳо мегӯям. Дар футбол танҳо истеъдод кофӣ нест. Сину сол муҳим аст, таҷриба муҳим аст, албатта сифат низ муҳим аст, аммо таҷриба ва сину сол дар футбол нақши калон дорад. Проблемаи асосии Челси ҳамин аст, бародарон. Соҳибони клуб бо сиёсаташон Челсиро тағйир дода истоданд. Онҳо клубро оҳиста оҳиста заиф мекунанд. Челси клуби фурӯши бозингарон нест. Ин Брайтон нест. Брайтон метавонад бозингаронро рушд диҳад ва баъд онҳоро фурӯшад бо нархи калон. Ин барои онҳо стратегияи муқаррар аст ки дар Премер-лигаи Англия зинда монад. Аммо Челси чунин клуб нест. Вақте ки Челси бозингар мехарад, мақсад фурӯхтани ӯ набояд бошад. Мақсад ин бошад ки он бозингар дар Челси бозӣ кунад, трофей ба даст орад ва дар клуб карьераи хуб дошта бошад. Сиёсате ки ҳоло дар клуб дида мешавад, ба таърихи Челси тамоман мувофиқ нест. муваффақиятҳои гузашта бо чунин фикр сохта нашуда буданд дар Челси. Албатта мумкин аст ки мураббӣ нав биёяд, шояд роҳбарият боз як мураббии дигарро биёрад, аммо ман қариб боварӣ дорам ки бисёр чиз тағйир намеёбад. Чаро? Чунки роҳбарият мехоҳад мураббие дошта бошад ки ба онҳо пурра итоат кунад, мураббие ки ҳар чизе ки гӯяд иҷро кунад. барои ҳамин баъзе мураббиён аз клуб рафтанд. ҳамин тавр мешавад, бародарон. Агар мураббӣ бо роҳбарият розӣ набошад, пас аз чанд ҳафта аз вазифа меравад ва то вақте ки ин сиёсати идоракунӣ тағйир наёбад, мушкилоти Челси ҳам идома меёбад. бачаҳо, тамом шуд. ҳақиқатан тамом шуд. имрӯз метавон гуфт ки Арсенал қариб ки расман қаҳрамони Премер-лига шуд. имрӯз мусобиқа барои унвони чемпионӣ қариб ба охир расид. Дигар душвор аст тасаввур кардан ки касе метавонад ин Арсеналро боз дорад. Манчестер Сити? биёед росташро гап занем. Ин Арсеналро онҳо дигар нигоҳ дошта наметавонанд. барои ҳамин мегӯям, табрик мухлисони Арсенал, шумо ба унвони чемпион хеле наздик шудед. Ин мусобиқа қариб анҷом ёфт. ҳоло Арсенал бо 7 бозии боқимонда 9 имтиёз пеш аст. вақте чунин фарқият ҳаст ва то охири мавсим чанд бозӣ мондааст, хеле душвор аст ки чунин бартариро аз даст диҳӣ. биёед худи худро фиреб надиҳем, бародарон. ҳамаи чиз қариб ҳал шудааст. ҳатто дар сайтҳои пешгӯӣ ва бозорҳои эҳтимолият нишон медиҳанд ки имконияти Арсенал барои гирифтани чемпионӣ тақрибан 85% аст ва эҳтимол дорад ки ҳоло ин рақам бозам зиёдтар шудааст. аммо росташро гӯям, бисёр одамон дар аввали мавсим ба Арсенал бовар надоштанд, яктоаш ман. аммо ҳоло воқеият дигар аст. Манчестер Сити натавонист ин дастаи Арсеналро боз дорад. онҳо хеле ноустувор бозӣ мекунанд, бародарон. чӣ гуна дастае ки бо Ноттингем Форест ва Вестхэм ба мушкилӣ дучор мешавад, метавонад чунин Арсеналро боз дорад. ҳатто дар баъзе бозиҳо онҳо таомал мисли дастаи чемпион бозӣ намекунанд. пас чаро баъзе мухлисон ҳоло ҳам умед доранд ки
арсенал ногоҳон меафтад ва манчестер сити қаҳрамон мешавад. чаро тамоми энергияро сарф мекунед ки онҳо шикаст мехӯранд? беҳтараш қабул кунем ки ин даста хеле устувор аст. агар чизе бошад ки метавонад арсеналро боздорад, он танҳо мубориза барои ҳамаи трофеҳо аст. чунки ҳоло ҳатто дар бораи квадрупл, яъне гирифтани чанд трофе дар як мавсим ҳам гапҳо ҳаст. бо чунин бозии ноустувори манчестер сити ҳатто ин сценариям ғайриимкон ба назар намерасад бародарон. аммо як чиз равшан аст: арсенал то охир мубориза мебарад. ба бозии онҳо назар кунед. то дақиқаи охир фишор меёранд, медаванд, ҳамла мекунанд. бубинед ки чӣ гуна онҳо бар зидди эвертон то охир фишор меоварданд. акнун ба бозии манчестер сити назар кунед. фарқиятро мебинед? пеп гвардиола худ пеш аз бозӣ гуфт, агар онҳо имрӯз ғалаба накунанд, мубориза барои чемпионӣ ба охир мерасад. ва агар чунин шавад, пас ҳамаи чиз аллакай равшан аст. аз ин рӯ дигар лозим нест ки касе омада ба мо умеди бардурӯғ диҳад ки сити боз бармегардад ва арсеналро нигоҳ медорад. биёед худро фиреб надиҳем. ба арсенал нигоҳ кунед. онҳо ин мавсим барои ин унвон ҷанг карданд. онҳо аз аввал то охир устувор буданд. онҳо аз дигар дастаҳо беҳтар бозӣ карданд ва ҳоло натиҷаи ин меҳнатро албатта ки мебинанд. футбол ҳамеша давра дорад. солҳо арсенал чемпион намешуд. мухлисон онҳоро масхара мекарданд, мегуфтанд ки онҳо дигар қаҳрамон шуда наметавонанд. тақрибан 20 сол ин гапҳо давом кард. аммо ҳоло мумкин аст вазъият дигар шавад. агар арсенал ниҳоят чемпион шавад, табиист ки мухлисони онҳо хеле хурсанд мешаванд. онҳо ҷашн мегиранд, фахр мекунанд ва шояд ҳатто каме зиёдтар гап мезананд. аммо ин ҳам табиӣ аст, чунки онҳо солҳо чунин лаҳзаро интизор буданд. ҳар касе метавонад баҳс кунад, гӯяд ки ин гол аз зарбаи кунҷӣ буд, он эпизод чунин буд ё дигар чизҳоро баҳона кунад. аммо ҳақиқат бародарон як аст: агар арсенал чемпион шавад, онҳо ин унвонро бо адолат ба даст меоранд. онҳо ин мавсим аз ҳама устувортар буданд. онҳо аз ҳама бештар барои ин унвон мубориза бурданд ва онҳо нишон доданд ки метавонанд аз дигар дастаҳо беҳтар бозӣ кунанд. ҳатто дар бозори трансфер ҳам бинед, манчестер сити дар зимистон бозингарони тайёр ва пуртаҷрибаро аз премер-лигаи англия гирифт. аммо арсенал асосан бо ҳамон ҳаят кор кард ва бо вуҷуди ин устувор монд. аз ин рӯ бояд ҳақиқатро қабул кунем бародарон. арсенал ин мавсим беҳтарин дастаи премер-лига буд. ҳеҷ кас наметавонад бигӯяд ки онҳо ба ин унвон сазовор нестанд. ман шояд мухлиси услуби бозии онҳо набошам, шояд баъзеҳо низ ҳамин тавр фикр кунанд, аммо ин маъно надорад ки бояд заҳмати онҳоро нодида гирем. барои ҳамин имрӯз метавон гуфт: табрик мухлисони арсенал, шумо як мавсими бузург гузаронидед. дастаи шумо мубориза бурд, устувор буд ва нишон дод ки метавонад беҳтарин бошад. ва агар ин мавсим воқеан бо чемпионӣ анҷом ёбад, пас бояд гуфт ки ин ғалаба пурра сазовор аст. он чизе ки ҳоло Реал Мадрид мекунад, рости кори оддӣ нест. ин чизҳо дар футбол хеле кам дида мешаванд. фикр кунед, нисфи ҳайати даста захмӣ аст, бисёр бозингарони асосӣ нестанд, аммо бо ҳамин вазъият онҳо Элчеро бо ҳисоби 4-1 мағлуб мекунанд. пеш аз инам Манчестер Ситиро бо ҳисоби 3-0 шикаст доданд. агар ин дастаи дигар мебуд, эҳтимол баъди бозии вазнин бо Манчестер Сити қуввааш кам мешуд ва дар бозии навбатӣ бо Элче ҳатман имтиёз аз даст медод. ин барои аксари клубҳо муқаррарӣ аст, аммо ин Реал Мадрид аст ва ҳамин аст фарқи онҳо. ин клуб воқеан махсус аст. ба бозии дишаба нигоҳ кунед. онҳо бозиро бо ҳайати оғоз карданд ки бисёр бозингарони асосӣ дар он набуданд, вале то дақиқаи 68 ҳисоб аллакай 2-0 буд ва дар ҳамин вақт мураббӣ қарор кард ки ба сабаби бозии муҳими Лигаи Чемпионҳо дар миёнаи ҳафта 5 бозингари ҷавонро якбора ба майдон барорад. аксар вақт вақте ки ҷавонон ба майдон меоянд, даста ками ором бозӣ мекунад то натиҷаро нигоҳ дорад. аммо дар Реал Мадрид баръакс шуд. бозӣ бо ҳисоби 4-1 анҷом ёфт. яъне ҷавонон ҳам ба бозӣ қувваи нав доданд. ба голҳое ки задан нигоҳ кунед. голҳои хеле зебо буданд. Федерико Валверде ӯ голи безеб зада наметавонад. дар қисми дуюми голи беҳтарин зад, аммо голи Арда Гулер тамоман чизи дигар буд. ин яке аз зеботарин голҳое мебошад ки мумкин аст дар ин мавсим бинем. ӯ қариб 10 метр пас аз хатти маркази майдон қарор дошт. аз он ҷо зарбаи хеле қавӣ зад ва тӯб аз болои дарвозабон гузашт. ин гуна голҳо хеле кам дида мешаванд. ин воқеан голи зебо буд. ҳама медонистанд ки Гулер истеъдоди калон дорад, аммо савол ҳамеша ҳамин буд ки оё ӯ метавонад ин истеъдодро пайваста нишон диҳад ё ин ки не. дар чунин бозиҳо мебинем ки
این جوانان واقعا قدم به پیش میگذارند. مخلصان ریال مادرید حق دارند از دسته خود افتخار کنند. این بازیگران با وجود همه مشکلات دسته خود را هم در مبارزه چمپیونی نگاه داشتند و هم در لیگ چمپیون ها. بسیار آدمان پیش از بازی میگفتند که ریال مادرید بر ضد منچستر سیتی امکانیت ندارد. بسیاری آنها را الکی از مسابقه خارج حساب کردند. اما چی شد برادران؟ در قسم اول 3 گل زدند و تقریبا سرنوشت بازی را حل کردند. آن بازی میتوانست حتی با حساب کلانتر انجام یابد. وینیسیوس حتی از یک پنالتی را زده نتوانست. اگر آن گل میشد حساب بازم کلانتر میشد. این نشان میدهد که دسته چقدر تجربه و آرومی دارد. بسیار بازیگران در این بازی مسئولیت را بر گردن گرفتند. در بازی الچه فرانک گارسیا دیشب خیلی خوب بازی کرد. کارواخال تمام 90 دقیقه در میدان بود و بازی استوار نشان داد. من در پریویو خود در تلگرام پیش از بازی گفته بودم که امروز بعضی بازیگران باید پیش بارویند و مسئولیت رو بر گردن گیرند. حتی گفته بودند که بعضی از این بازیگران میتوانند گل زنند، چون که در چنین حالت دسته باید یک قدم به پیش گذارد. راستش را گویم من فکر میکردم که در چنین وضعیت بیشتر وینیسیوس جونیور دسته رو به پیش میبرد. اما امروز دیده میشد که فدریکو والورده چقدر بازیگر مهم شده است. او یکی از بهترین نیم حمایتگران جهان است. با جوانانی که از کرسی به میدان برآمدن نگاه کنید. بعضی از آنها حتی قدر مشهور نیستند و نامشون رو نمیدونن، اما دیشب با میدان برآمده با دسته کمک کردند. این نامها رو بینید: اردا گولر، دانیل یانیس، مانوئل آنخل، دیگو آگوادو، سیسار پالاسیوس، گونسالو گارسیا. اینها جوانانی هستند که امروز با میدان برآمدن و با ریال مادرید کمک کردند. و بعد بعضی‌ها میگویند که ریال مادرید کلوب عادی است. نه برادران، این کلوب عادی نیست. این کلوب واقعا مخصوص است. فکر کنید وقتی که همه بازیگران اساسی برمیگردند چی میشود؟ بلینگهم برمیگردد، کاماوینگا برمیگردد، میلیتائو برمیگردد، رودریگو برمیگردد، مباپه برمیگردد. اون وقت هیئت دسته بازم قوی‌تر میشود. بسیار آدمان فراموش میکنند که ریال مادرید در این موسم چقدر مشکلات داشت. از زخم‌های زیاد سر کرده تا فشار بازی زیاد. حتی در بعضی دوره‌ها وضعیت برای دسته خیلی دشوار بود. اما با وجود همه این آنها حالا هم در مبارزه برای چمپیونی لالیگا هستند و در لیگ چمپیونان نیز با دور دیگر خیلی نزدیک شدند. این واقعا کاری بی‌نهایت است. این نشان میدهد که ریال مادرید چگونه کلوب است. راستی باید گفت این کلوب واقعا مخصوص است. در جهان چنین کلوب‌ها خیلی کمند. ریال مادرید کلوبی است که حتی در وضعیت دشوار هم راه برای غلبه پیدا میکند. از همین سبب مخلصان آنها همیشه افتخار میکنند، چون که چنین روحیه و چنین تاریخ بزرگ در هر کلوب نیست. و باز یک چیز میگم برادران، آن چیزی که ریال مادرید حالا میکنند واقعا کاری عادی نیست. این چیزها در فوتبال هر روز روی نمیدهند. برای همین بسیار آدما میگن که البته که این کلوب واقعا مخصوص است. با همین تمام باریدم که جدکاری من با شما پسند میاد. لایک، کامنتария و در کانал ابнаш даро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.